салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автодушанбе. Бародаро, пеша видеоро сар кардан я видеоро лайк шапак мекунем, баъд видеоро тамошо мекунем. касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгири шумо пешрави мо. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки иморо он карда метавонед. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. як бор дига лайкҳои бепула хабар мегирем бародаро. якум мошини фурӯши мо Hyundai Starex мебошад ки соли бароришаш 1999, объем мотор 2, сӯзишвориш дизел, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин звере срочно харидори аниқ занг занад. 4 баллон нав, 4 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 29500 сомонӣ ба рубли озира гардонем 220000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 005 05 23 05. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дуюм мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1996, объеми мотор 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. срочно мошин состояниш хуб е, мотор коробка хаддаҳои 100%, биёй пеш бин бо чақчақ мекунем. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 35000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 260000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 908 05 19 19. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мо Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 2001, объеми мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. охири нарх мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. хаддаҳои нав кардем, аккумулятор нав, документ 1 сола, гази радной дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 39000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 290000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 501 22 22 15. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мо Toyota Avalon мебошад ки соли бароришаш 2006, объеми мотор 3.5, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. задагӣ нест, пусидагӣ надорад. американкаи тоза савдо мешавад. савдо дар болои капот. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 85000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 633000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 925 10 10. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мо Hyundai Sonata мебошад ки соли бароришаш 2010, объеми мотор 2, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор коробка хаддаҳои 100%, срочно фурӯшӣ, срочно сум дар кор шидае. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 91000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 677000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 555 55 304. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мо Opel Astra H мебошад ки соли бароришаш 2008, объеми мотор 1.9, сӯзишвориш дизел, коробка передачаш механика дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. 1 сола ҳуҷҷат дорад. 4 баллон нав дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. моҳи декабр айвагон фуровардагиаи мултирул дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 55000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 509000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 935 01 69 96. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мо BMW X5 мебошад ки соли бароришаш 2005, объеми мотор 3, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин гуфтааст. срочно мошини фурӯшӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бе камбудияи расход надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 73000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 543000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 555 57 52 52. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 ماشین فروشی تویوتا کمری میباشد که سال بروریشش 2011 ABM موتور DV5 سوزش وریش بنزین коробка پیداشش اتومات در امجاسای ماشین است. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. ساستانش واگن ماشین خر زنگ زند سراشنا فروشی در کار شده سوم قرار دارد. این ماشین در شهر دوشنبه نرخ ماشین 116,000 سومانی بر روبل زیرا گردانیم 864,000 روبل می شود. تلفن ها برای تماس 501 77 60 00. معلومات بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید.